12 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи басмандаи деҳоти ваҳдати ноҳияи Деваштич хатти оби полезиро бо 3 чоҳи амудӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Хатти оби полезӣ аз мавзеи басманда аз масофаи бештар аз 9 километр тавассути қубури қутраш 400 миллиметра оварда шудааст. Ба ин восита масоҳати заминҳои обии саҳмдорони хоҷагии деҳқонии Ҳотам Қурбонов аз 375 гектар ба 800 гектар расид. Фаъолияти хоҷагии деҳқонӣ ба номи Ҳотам Қурбонов асосан ба самти картошкапарварӣ ва истеҳсоли тухмии хушсифат равона гардидааст. Замини умумии хоҷагии деҳқонии Ҳотам Қурбонов аз 1494 гектар иборат мебошад ки ҳамагӣ 385 гектараш заминҳои обӣ мебошанд. мо то обёрӣ гардонидани заминҳо ҳамагӣ 375 гектар кишти картошка мегузаронидем. анакнун бо обёрӣ намудани қисмати заминҳои лалмӣ анакун ҳамагӣ 614 гектар кишт намудем ва дар оянда ҳоли имкон дорем 800 гектар расонем. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки ин иқдом бо мақсади истифодаи пурсамару мақсадноки заминҳо аз ҳисоби маблағҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти Суғд амалӣ гардид. Ин раванд ба шодоб намудани заминҳои лалмӣ, ба гардиши кишоварзӣ даровардани қитъаҳои нав ва афзун намудани кишти картошка мусоидати фаъол кард. Бо обёрии 500 гектар замини нави картошка дар ноҳияи Деваштич 1000 кас соҳиби кор шудааст. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулини соҳа супориш доданд ки бо истифода аз тамоми имконоти мавҷудаи кишвар истеҳсоли картошка дар ноҳияи Деваштич то соли 2030 ба 500 000 тонна ва то соли 2050 ба 1 миллион тонна расонида шавад. ҳамчунин дастур дода шуд ки барои рушду пешрафти соҳаи картошкапарварӣ бо иштироки олимони соҳа дар хоҷагиҳои картошкапарварии ноҳияи Деваштич семинар-машварати ҷумҳуриявӣ баргузор карда шавад. кишоварзони ноҳияи Деваштич бо роҳи аз худ кардани заминҳои нав ва обёрии заминҳои лалмӣ тавассути кандани чӯҳҳои амудӣ масоҳати кишти картошкаро афзоиш дода, имсол онро нисбат ба дурнамои пешбинӣ гардида ба бештар аз 800 гектар васеъ карданд. дар ҳамин ҷо ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи заминҳои нави ҳамин сол обёришуда дар ноҳияҳои Деваштич, кӯҳистони Мастчоп ва Шаҳристонро ки дар онҳо кишти картошка гузаронида шудааст маърифӣ карданд. таъкид гардид ки ба ҳамин восита майдони кишти картошка дар ноҳияҳои кӯҳистони Мастчоп 1053, Деваштич 816 ва Шаҳристон 501 гектарӣ нисбат ба дурнамо зиёд шуд. кишоварзони ин ноҳияҳои вилояти Суғд дар баробари зиёд намудани дигар зироатҳои кишоварзӣ ба кишт ва истеҳсоли картошка таваҷҷӯҳи бештар медиҳанд. ноҳияи кӯҳистони Мастчоп ноҳияи аграрӣ буда дар як чанд сам фаъолият мекунад. шуғли асосии мардуми ноҳияи кӯҳистони Мастчоп картошкапарвар мебошад. тибқи дурнамо кишоварзони ноҳияи кӯҳистони Мастчоп 2200 гектар кишт мекарданд, иҷро гардид 3253 гектар, 147% нақшаро иҷро карданд. аз ҳисоби заминҳои бекорхобида ки ба гардиши кишоварзӣ ворид намуданд барзиёд гардид кишти картошка. дар назди ҳаблигӣ ҳам бошад ки мардум таваҷҷӯҳи зиёд доранд. ҳоло масоҳати кишти картошка дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба 29716 гектар расидааст. ба ҳолати 1 июли соли равон 58521 тонна картошка ҷамъоварӣ гардидааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 3000 тонна зиёд аст. зимни боздид аз қидаи намоишии кишти картошка дар хоҷагии деҳқонии Ҳотам Қурбонов ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки ҳоло аз 12 нави кишт гардида дар ин ҷо 9 нави он тухмиҳои ватанӣ буда асосан масоҳати бештари кишти картошкаро дар ноҳия навъҳои маҳаллӣ ташкил медиҳад. ҳосилнокии картошка ба ҳисоби миёна аз 350 то 400 сентнериро ташкил дода баъзе хоҷагиҳо то 650-700 сентнерӣ ҳосил мегиранд. аз нашъунамои киштзори картошка аён аст ки ҳосили имсола дар ноҳияи Деваштич нисбат ба соли сипаришуда фаровон аст. хоҷагидорони ноҳия дар истеҳсолу таъмини хоҷагиҳои кишвар бо картошкаи тухмӣ нақшу саҳми назаррас доранд. ноҳияи Деваштич яке аз ноҳияи асосии истеҳсолкунандаи картошка ба ҳисоб меравад ва зиёда аз 70% майдони кишти картошкаи ноҳияро навъҳои ватание ки аз тарафи олимони академияи илмии кишоварзӣ Тоҷикистон офарида шудааст ташкил медиҳад ва айни замон дар ин майдон ҳамчун қидаи намоишӣ зиёда аз 9 навъи навъҳои ватанӣ яъне кишт гардидагӣ аст
ва инчунин олимони академия дар оянда нақша доранд ки ҷиҳати офаридани навъҳои нав ва ба шароити иқлимии минтақа мутобиқ офарида минтақабоб кунанд ва ҳосилнокии ин зироатро дар ҷумҳурӣ баланд бардоранд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо нашунамои картошка дар хоҷагии деҳқонӣ Ҳотам Қурбонов аз таҷрибаи заминдорони саҳмдорон изҳори қаноатмандӣ намуданд. дар ҳамин ҷо роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла ғалладонагиҳо, сабзавоту полезӣ, картошка, меваҷот, хушкмеваҳо ва нону маҳсулоти нонӣ дидан намуданд, ки бозгӯи самари кори садоқатмандонаи кишоварзони вилояти Суғд мебошад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи сокинонро ба масъалаи истифодаи оқилонаи заминҳои корам, ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои бекорхобида, ҳарчи бештар обёрӣ кардани заминҳои лалмӣ, истеҳсоли тухмиҳои баландҳосил ва бо ин роҳ саҳм гузоштан дар таъмини амнияти озуқаворӣ равона намуданд.